Старт бозӣ, 14 та мошин. सबको सलाम करते हैं, सबसे कलम करते हैं। देखो तमाशे क्या क्या हम आज शाम करते हैं। Анира шоу меган. Рӯзи сеюм числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW GC. Тоҷик меган бояд бипара. Имрӯз старт мемонам. Рӯзи сеюм числа финали бозӣ мемонам. Болои ҳар як BMW як ҳафтаи дига подарка, ба як билет соҳиби дута мошин мешавад. Анами бозии ма, анаму рӯзи бойшавии ту бошад. Ба як комментария рӯзи сеюм числа як ту соҳиби BMW X5 мешавад. 1200 сомон да билет миги, як телефон подаркат мешавад. Бо ҳам қаблетҳо дар дури барабан бозӣ мекунад. Дар дури хона чалаи тилло, браслети тилло, дастмонаи тилло. Дар зиндагӣ зоғ чӣ дорад? Хаскапа дорад. Ҳар чӣ ки дошта бошӣ, бояд ай худат бошад. Э, мардак, биги ки Шаҳрухан омади. 55 сомон на ҷои сухча, на ҷои риска. Замони омад, ба 55 сомон любой проблема та ҳал мекунӣ. Инами ватсап кира, соҳиби хонау дар мекунад. Любой каса Худованд мета, не ки ту бидон ки кадом рӯз рӯзи тай. Комменте менависе, якта BMW X5 подаркае. Барои ҳам ин рӯз ту риск намекунӣ, як каси дигар риск мекунад, соҳиби риски ту мешавад. Бобои Ғафур, рӯзи сеюм числа соати 22:00 финали бозӣ. Билет гирифтӣ, мегирӣ, нагирӣ, баъдан пушаймон мешавӣ. Соҳиби BMW X7 неҳӣ, билет 55 сомон мегирӣ, ҳе финала мезгаронӣ, ҳе соҳиби BMW X7 мешавӣ. Комменте менависе, якта BMW X5 подарка, ҳе тӯҳфа, ҳе ҳе. Ман индиски, уже индиски гапзанӣ гузаштам, ман индискиро ёд гирифтам. Рӯзи сеюм числа ана ки рӯзе ҳасте, ки ту бояд ҳама вақт риск кунӣ. Рӯзи сеюм числа рӯзе ҳасте, ки ту бояд дар кинои Шаҳрухан риск кунӣ, дар кинои индиски риск кунӣ, ки рӯзи сеюм числа рӯзе ҳасте, ки яктай ту соҳиби BMW X7 ба 55 сомон мешен, яктай ту соҳиби хона дар центри Душанбе мешен, яктай ту соҳиби анами ангурбоғ мешен. Рӯзи сеюм числа рӯзе ҳасте, ки рӯзи орзу ва ҳавасҳое. Мегам, поёни шаби сия сафед аст, аз ноумедӣ басо умед аст. Ба як комментария рӯзи сеюм числа яктай ту соҳиби BMW X5 мешавӣ. Бидро, анакан билет гирифта наметонӣ, бидро, комментария шапаке, ки комментария ту тура метавона соҳиби BMW X5 кунад. Як комментария ки менависӣ, меҳровар ба пеш, брат, анам комментария ки ту салом менависӣ, анам комментария ки ту як смайлик мемонӣ, тура соҳиби BMW X5 мекунад. Рӯзи сеюм числа анам рӯзе. Рӯзи сеюм числа рӯзе ҳасте, ки бахти ҳар як хари бача механда. Рӯзи сеюм числа рӯзе ҳасте, э бача, бароям қа мегӯянд, ки любой каса Худованд мета, не ки ту бидон, ки кадом рӯз рӯзи тай, кадом рӯз рӯзи ризқи тай, кадом рӯз рӯзи риск кардани тай. Анам рӯза фақат истифода бар. Мумкин анами рӯз анам рӯзе ҳасте, ки ту бояд риск кунӣ. Анам орзу ҳавас, ки кӯдакӣ да мекардӣ, ки соҳиби мошину соҳиби чӣ мешам. Э бача, барои соҳиби анамо шидан бояд дар ҳаёт риск кунӣ. Мумкин анами бозии ма анаму орзу ҳаваси кӯдакӣ кардагии тура, анаму орзу ҳавасе, ки ту доштӣ, анаму мехостӣ, ки бизнесмен шавӣ, анаму мехостӣ, ки соҳиби ягон мошин шавӣ, мумкин анами бозии ма анаму орзу ҳаваси тура ку амалӣ куна, брат. Мумкин анами бозии ман ризқи ту бошам, мумкин анами бозии ман шанси ту бошам, мумкин анами бозии ман анаму рӯзи бойшавии ту боша, ки ту бидрои риск кунӣ. Рӯзи сеюм числа финали бозии BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW GC, я BMW X5 подарка. Рӯзи сеюм числа рӯзи финали бозии анами ангурбоғ. Марҳамат, биёен, дар ҷамъ гап занем. Охи, яхелш мара мега, ки ту чӣ қа гап мезанӣ, гапдонӣ. Мара отам басаводай, барое ки ман басаводум. Мегӯянд, когда зотат савод дошта боша, худат саводдор мешавӣ. Мегӯянд, когда ба ақл дар зиндагӣ зотат ба ақл боша, худат ба ақл мешавӣ. Одаме ки беҳуда вақ вақ мекунад, рӯзи дарози раёдат наброр, ки дар пушташ ғайри сояш ягон чӣ надорад, ғайри сояш ҳичи надора. Гапи ҳар каса гӯш накун. Ба ӯ 55 сомони ӯ мега, ки дурӯғе. Ти ягон вақт камбағал намешавӣ. Ту ура риск кунӣ, по-любому ту ҳар рӯз ҳамура расход мекунӣ, по-любому ту ҳар рӯз намура ба як ченҷ, ба як горилла мезгаронӣ, по-любому ӯ намура ту каждый день любой намуд расход мекунӣ, не ки камбағал намешавӣ. Анами бозӣ ҳам анам хеле просто расходи яррӯзае мекардаги та 55 сомонша дар амиҷа парто. Ту медонӣ, ки и 55 суми партофтагӣ ту плюс дорад дар зиндагӣ. Ту медонӣ, ки 55 сомон қади ту соҳиби анами мошино мешавӣ. Ту медонӣ, ки айну 55 сомони расход кардагӣ ягон фоидаат нест. Эй, як бор бес 24 соат ё дар дуруи Инстаграмӣ, ё дар дуруни Ватсапи. Ӯ Ватсапе, ки арӯстай ку, вай ягон фоида нестай дар зиндагит. Вай дар зиндагӣ минусат меёра, плюсат намеёра. Ӯ Ватсапи арӯсат тра соҳиби мошину ягон чӣ намекунад. Ӯ Ватсапи арӯсат тра плюс намекунад зиндагита. Ӯ арӯсе ки Ватсапи арӯси ту, ҳамин қад мегӯм, ку аробаи зиндагии тра намекача. Ягона ку ҳамин қад мегӯм, ки и Ватсап хуба ё Ватсапи арӯсат. Ана и Ватсап тра соҳиби БМВ X7 мекуна, инами Ватсап тра соҳиби хонаву дар мекуна, и ана ин Ватсап тра соҳиби анам орзу ҳавасат мекуна. Худат ана ки бес калата кор фармон, ки кадоми Ватсап хуб будай: Ватсапи арӯс хуб будай ё Ватсапи анаи бозии ман хуб будай, ки тра соҳиби анам хеле мошино мекуна? Фаҳмид? Яка калата кор фармо, бигирӣ, нагирӣ, мада фарқ надорам. Билет мегирӣ, барои фоидаи худат мегирӣ, намегирӣ ҳам барои фоидаи худат мегирӣ. Мегирӣ, ту соҳиби мошин мешавӣ. Мегирӣ, зиндагии ту дигаргун мешавад. Мегирӣ, ту соҳиби БМВ X7 мешавӣ ё мегирӣ, ту соҳиби хона мешавӣ. Имрӯз старт мемонам, рӯзи сеюм числа финали бозӣ мемонам. Рӯзи сеюм числа соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва финали бозӣ анами БМВ X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига БМВ GC я BMW X5 просто рӯзи сеюм числа татида бепул подарка мешавад. Болои ҳар як мошин я мошини дига подарка. Рӯзи сеюм числа финали бозии 14-та мошин. Рӯзи сеюм числа финали бозии анами орзу ҳавасот. Рӯзи сеюм числа финали бозии анами хонае, ки дар дурунаш дар дури хона 75 000 сомон да тиллоа, дар дури хона чалаи тилло, браслети тилло, дастмонаи тиллоа, дар дури хона PlayStation 5, дар дури хона хонае ҳасте, ки э то набера та дар ӯ хона хизмат мекунад. Дар зиндагӣ зоғ чӣ дора? Хаскапа дора, мегӯяд. Ҳар чӣ ки дошта бошӣ, бояд ай худат боша. Барои ҳам қад мегӯм: дар зиндагӣ, брат, гапи ҳамара гӯш кун, не ки калата кор фармон. Худат одами баақли, як бобес қатӣ ки мешинӣ, мехезӣ, ҳамо одаме, ки барада ҷурай брате, ҳамо одаме, ки каждый день туда совет мета, як бор бес ку, дар пишти ҳаму чӣ ҳастай, ҳаму чӣ дора ё ҳаму одам чӣ хел риск кард, ки соҳиби анам хеле мошино шид. Та ҳам имрӯз замони омага и 55 сомон на ҷои сухчай, 55 сомон на ҷои рискай. Ба и 55 сомон ягон тайта камбағал намешавад. Худат як бор бес кайф ки, ки замони омад, ба 55 сомон соҳиби БМВ X7, ки любой проблема та ҳал мекунӣ, любой қарз наметӣ. 1,5 миллион сомонай, барои любой банк манкад расчёт мешавад. Тем более хона мехарӣ, и то зана мегирӣ. Рақамҳо 14 14 фақат Ватсапай, рақамҳои 17 17 Душанбе Сити. Эй, тоҷик меган, бояд бипара. Анай хеле мепара, инай хеле шово мекуна. Меган, тоҷик наметона, тоҷик я шово мекуна. Каладаку ақлда намеояд. Инайтари бози легендарный мемонанд. Аниира шоу меган, просто гапзана шоу намеган, инаира шоу меган. Шоу кунира ёд бигирен.